дар зиндагӣ бисёр вақт шоҳид гаштаем, ки барои оне ки як кас интихоби касб бикунад ё ки пайроҳаи рӯзгори хешро интихоб карда бошад, ба шахсони дигар пайравӣ карда ё ки монанд шуданро хостааст. имрӯз дар барномаи пайроҳа мехоҳем аз ҳаёти нависандае қисса кунем, ки барои пайроҳаи хешро интихоб кардан худ кӯшиш карда ва беҳтарин дастовардҳое ки дар соҳаи хеш ба даст оварда сабаб гаштанд, ки ӯ гомҳои устувор дар ин пайроҳа гузошта бошад. маҷид салим нависандаи маъруфи тоҷик дар деҳаи файзободи ноҳияи ҳамадонӣ ба дунё омадааст. овони кӯдакиаш дар фазои тозаи зодгоҳаш сипарӣ мешавад. ӯ дар ёд дорад, ки дар қатори дигар наврасони деҳа чӣ гуна ба бахтачинӣ мерафт ва ба корҳои волидайни хеш кӯмак мекард. бештар ҳангом ӯ соҳили дарёчаи деҳа ва моҳигириро дӯст медошт. мо бачаҳои деҳа аслан ба пахтачинӣ машғул будем. баъди дарс ба пахтазор мебаромадем, пахта мечиндем дар қатори мардум ва умуман оилаи мо оилаи серфарзанд буд. падарам муаллими мактаб буд ва мо аҳли хона кӯшиш мекардем, ки ба падар модар ёрӣ диҳем ва ҳамеша баъди дарс ҷои мо саҳро буд, пахта мечиндем. пахтазор хеле васеъ буд, марду зан аз пайи пахтачинӣ буданд. хеле мол гов буд. ҳаёти деҳот бисёр зебо буд, бисёр нотакрор буд ва чияш ҷолиб аст, ман аз кӯдакӣ дӯст медоштам ин ҳамун дарёчае, ки аз миёни деҳаи мо мегузашт. ҳамин дарёча бо номи Сияҳоб ном дошт. ҳозирам ин дарёча ҳаст. мо дар ин дарёча моҳидорӣ мекардем. ман моҳидориро дӯст медоштам ва бисёри вақт ҷои ман дар ҳамин канори Сияҳоб буд. оилае ки маҷид ба дунё омадааст, яке аз оилаҳои намоёни деҳа ба ҳисоб мерафт, зеро волидайни ӯ зиёӣ буданд. падараш муаллим буду ба таълими наврасон машғул ва модараш китобдор буд. аз ин гуна падару модар бояд фарзанде тарбия мегирифт, ки бевосита ба қаламу китоб сару кор дорад. падарам ки муаллим буд, модарам мудири китобхона буд ва модарам китобхонаи хеле калони шӯрои деҳотро мудир буд. ӯ китобхона пур аз китоб буд. мо баъди дарс ҳамроҳи модарам рафта китоб мехондам ва падарам муаллим буд ва рӯзгормон он қадар бад набуд, барои он ки падарам кор мекард, модарам кор мекард, мо худамон дар саҳро кор мекардем ва ҳамин азбас ки деҳа хеле зебо буд, мардум китобхонӣ мекарданд. ман дар ҳамун айёми мактабхонӣ аллакай домло Салим мегуфтанд, Салими Алӣ, ки ман дар назди вай китоб мехондам ва ҳамун давра дар давраи мактабхонӣ бо китоби Калила ва Димна, Самаки Айёр, Ҳазору як шаб ошноӣ пайдо кардам. мо шабона мерафтем, мусафаи китоб мехонд ва ман гӯш мекардам ва ҳамун давраи мактабхонӣ ман ба ҳамин Калила ва Димна дилбастагӣ пайдо кардам. мактаби деҳаи файзобод ба номи Пушкин буд ва аксари муаллимонаш сарсупурдаи кори хеш буданд. маҷид салим аз овони мактабхонӣ адабиётро дӯст медошт ва бештар кӯшиш мекард чизе бинависад ва дар қатори дигар ҷавонони фаъоли ноҳия дар саҳифаи пионери Тоҷикистон сабт намояд. ин ҳолат барояш танҳо вақте даст медиҳад, ки ӯ дар синфи панҷум мехонд. вақте ки ман дар синфи панҷум мехондам, ҳатто намедонистам, ки кабк навиштан дар кор. ман кавк навиштам ва як шеърмро пионери Тоҷикистон равон кардам. ин солҳои 75-76 буд. шеъри ман бо номи кабки ман дар пионери Тоҷикистон чоп шуд. кабки хушгуфтори ман, мурғи беозори ман, майли паридан дорад, майли сурудан дорад, нағма карда дар қафас, кӯро мекунаду ҳавас. ин аввалин шеъраки ман буд, ки дар газетаи пионери Тоҷикистон ба таб расид ва ман дидам, ки унҷа кавк неву кабк навиштагӣ. ман кавк навишта будам. ҳатто намедонистам, ки бе қатӣ навишта мешавад. ва ин нахустин газетае буд, ки дар унҷа шеъри ман чоп шуда буд бо расми ман ва хонандаи
синфи панҷуми мактаби ба номи Асия Пушкин раёни Москва ва газетаро овардам. модарам ашк рехт ки писарам бин аввалин шеъри шумо дар газета чоп шудааст. аз ҳамадан зиёд модарам хурсанд шуда буд. ҳини наврасӣ модари Маҷид бештар кӯшиш мекард то фарзандонаш ба китобхонӣ рӯй оранд. ба ин хотир ҳамеша китобхонӣ мекард. бештар ҳангом аз достонҳои шоҳнома қиссахонӣ менамуд. вақте ки модарам мо дар хона будем, хоб пеш аз хоб модарам аз шоҳнома қиссахонӣ мекард кушта шудани Суҳроб аз дасти падар. вақте ки ҳамира мехонд модарам бисёр овози зебо дошт, овози гуворо дошт, бо лаҳни зебо мехонд ва талаффузи хуб дошт. вақте ки мехонд ман гирья мекардам, додарон гирья намекардам, ман гирья мекардам. баъд модарам мегуфт ки адабиёт шумоя таъсир мекунад, шумора аз шумо ягон чиз мебарояд. ва модарам ҳамеша кӯшиш мекард ки ман мақолаи хурд нанависам. ман масалан мақола менависам об хуни пахта, пахтазор майдони диловарӣ, дар фермаи пешқадам. баъд овардам мақоларо модарамро нишон додам. модарам мегуфт писарам ҳамин аз мақолаи ҳамин об хуни пахта дида беҳтар ягон афсона, ягон андеша, писарам ягон чиз навис. баъд ман мегуфтам ки охи ман мақоланависиро дӯст медорам. баъд мегуфт мақола не, шумо адабиётро дӯст доред, шумо Чехова мехонед, шумо масалан Тургенева хонед. баъд ман мегуфтам ки ман русиро наз намедонам. лекин модарам ки мактаби русӣ хонда буд, баъд вай мана забони русиро ёд медод, мефаҳмонд. модарам бисёр забона хуб медонист, ҳам забони узбекӣ, ҳам забони русӣ, ҳам забони форсӣ. модарам хеле огоҳӣ хуб дошт аз адабиёт. Маҷид Салим мегӯяд вақте ки мактаби миёнаро хатм мекард, модараш бисёр вақт иштиёқ дошт то ӯ нависандаи бузург шавад ва аз мақола ба қиссаву ҳикояҳо бигзарад. вале падараш мехост то Маҷид Салим писараш ҳуқуқшинос бошад. ӯ хоҳиши падарро рад намекунад, соҳаи ҳуқуқшиносиро интихоб мекунад, вале баъди чанде мебинад ки дар ин соҳа худро муваффақ намедонад ва пас мегардад ба соҳаи эҷод. баъди хатми мактаби миёна Маҷид Салим роҳ меёбад ба факултети филологияи донишкадаи давлатии омӯзгории шаҳри Гулоб. ин фазо барояш имкон медиҳад то дар ҳар маҳфил бо бузургони сухан ошно шавад ва бештар аз ҳама ба навиштани қиссаҳои тоза машғул бошад. дар зиндагӣ ман қариб гумон мекунам ки модарам бисёр ба ман кӯмакҳои зиёд кард. модарам мехост ки ман достоннавис, ҳикоянавис бошам. барои ҳамин модарам аввалин китоби Чехов, ҳам тарҷумаҳои Чехова ба забони тоҷикӣ, ҳамон вақт Нусур Холмуҳаммадов масалан тарҷумонҳои тоҷик Чехова тарҷума карда буданд, ҳаминам ба ман дода буд ки хон. ҳам русиша дода буд. ман ҳаминам муқоиса карда мехондам. ҳамин бовар кунед, ҳамин Чехова ба забони русӣ бо ба забони тоҷикӣ модарам дод ки ман хонам. баъд Мумуи Тургенева дода буд ки ҳамина хон писарам. ҳам ба тоҷикӣ, ҳам ба русӣ мехондам ман. ва ҳамин дилбастагӣ, ҳамин меҳри муҳаббати ҳамин адабиёти руса ки дар дили ман модарам ҷо кард, баъди 30 сол баъде ки модарам аз дунё гузашт, ҳамин дилбастагӣ маро маҷбур кард ки ман осори Тургенев ва Чеховро тарҷума кунам. ман тарҷума кардам, дар Садои Шаҳр чоп шуд ва ба шакли китоби аловида ба таб расидам. ин ҳамаш ҳидояти модарам буд. соли 1991 нахустин китоби Маҷид Салим бо номи Гурги Похӯрда рӯи чоп меояд, ки аз маҷмӯи ҳикояҳо иборат буд. китоби нахустин бо аҳли қалам ва устодони Маҷид хуш меояд ва аз ин ҳам бештар модари Маҷид ки ин навидро солҳо интизор буд ба орзуяш мерасад. ба гаштаву баргашта китоби фарзандашро ба дидагонаш мемолад. ҳеҷ аз ёдам намеравад, соли 1991 аввалин китоби банда бо номи Гурги Похӯрда аз чоп баромад. ман хона омадам,
китобҳо дар даст. аввалин одаме ки манро пешвоз гирифт дар даҳани дар дарвоза модарам буд. модарам китобамро гирифту ҳамин китобамро ба дидаҳояш ҳамин хел мориду баъд гуфт писарам ман имрӯз як фарзанди дигар ёфтам. модарам ҳамин гапа гуфт ман ҳайрон шудам чӣ хел фарзанд ёфтӣ? ҳамин китоби шумо фарзанди ман аст гуфт. ва ҳамин китоби манро гирифта варақ зада боз варақ гардон. ман гуфтам оин чанд маротиба хондӣ? вай гуфт ки мехоҳам бо аз нав мутолиа кунам ҳамин китобро. ин аввалин маҷмӯаи ҳикояҳои банда буд ки бо эҳтиром бо пешгуфтору кӯшишу мадади шодравон шомзафар ёдгорӣ аз чоп баромада буд. баъди солҳои 90 Маҷид Салим аз вилояти Хатлон ба шаҳри Душанбе меояд ва бо кӯмаки олимон ва аҳли адаб ӯ ба иттифоқи нависандагони Тоҷикистон роҳ меёбад ва он ҷо дар бахшҳои гуногун ба вазифаҳои гуногун фаъолият мекунад. миёни аҳли адаб мақом пайдо мекунад, ҳамшин мешавад ва китоб эҷод мекунад. навиштаҳои ӯ пайваста чоп мешаванд ва ҳатто берун аз кишвар ҳам нашр мешаванд. Маҷид Салим фаъолияти меҳнатиашро дар рӯзномаи ноҳиявии Зафар сар карда, баъдан дар рӯзномаҳои коммунисти Ховалингу Роҳи Ленинӣ ифои вазифа намудааст. соли 1994 ходими илмии боғи ҳайвоноти Душанбе, солҳои 1998-2000 мудири шӯъба ва муовини сармуҳаррири ҳафтаномаи адабиёт ва санъат будааст. солҳои 2000-2002 мудири шӯъбаи наср, аз соли 2003 директори хазинаи адабиёти иттифоқи нависандагони Тоҷикистон. ҳамзамон муаллиф, барандаи доимии барномаи телевизионии Инсон ва табиат дар телевизиони Тоҷикистон буд. вақте ки Маҷид ба Душанбе омад, аввал дар боғи ҳайвонот, сипас дар ҳафтаномаи адабиёт ва санъат ба сифати ҷонишини сармуҳаррир кор кард. боз хеле наздиктар шудем ва ҳамдигарро хуб шинохтем. ва ман боз такроран бошад қайд мекунам ки Салим бисёр ҳам як инсони покиза, ғамхор, хушсухан ва хушгуфтор аст. ва ман ба иҷодиёти ӯ хеле аз наздик ошно ҳастам ва мо хуб медонем ки солҳои зиёд Маҷид дар телевизиони тоҷик як барномаи бисёр ҳам ҷолиб инсон ва табиатро мебурд ва ҳар як намоиши навбатие ки эшон тайёр мекарданд ман бо шавқ тамошо мекардам ва баъд боз суҳбатҳо мекардем. ва кор дар боғи ҳайвонот ба назари ман чунин менамояд ки аз ҳамин ҷо шурӯъ шуд эҷодиёти Маҷид Салим дар бобати дар мавзӯи вуҳуш, олами ҳайвонот, офаридани ҳикояҳо. ва Маҷид гумон мекунам ки роҳи худро муайян кард ва дар ин ҷода ба комёбиҳои бисёр ҳам дурахшон ноил шуд. бо пешниҳоди Сайҷалол Саидов он вақто сармуҳаррир буданд ва устод Шомзафар ёдгорӣ, ман иттиҳоди нависандагон омадам. он вақто дар иттиҳоди нависандагон дар адабиёт санъат Раҳмон Остон фаъолият мекард, Гулназар фаъолият мекард, Абдуҳамид Самад фаъолият мекард ва мо силсилаи ҳикояҳои манро адабиёт санъат ва Садои шаҳр ба таб расиданд, ҳикояҳои ман ба таб расиданд ва солҳои 89-90 асри гузашта силсилаи ҳикояҳои ман ки дар адабиёт санъат чоп шуданд, баъд рафт омади ман ба иттиҳоди нависандагон сар шуд. аллакай китоби Гурги Похӯрда чоп шуда буд ва дар курс конференсияи адибони ҷавони шаҳри Кӯлоб ки баргузор шуд, дар он ҷо бо Абдуҳамид Самад, бо Урун Кӯзод, бо Сорбон ошноӣ пайдо кардам ва ҳамин хел ошногии ман пайдо шуд бо иттиҳоди нависандагон ва баъдтар вақте ки ба шаҳри Душанбе омадам ва дар телевизиони тоҷик ба фаъолият шурӯъ кардам,
дар ин ҷо ба Иттифоқи нависандагон даъват карданд ва баробари он ки дар телевизион барномаи инсон ва табиатро мебурдам, аллакай дар Иттиҳоди нависандагон ба ҳайси мудири шуъбаи наср фаъолият доштам. Аллакай соли 1996-97 ман аллакай мудири шуъбаи насри Иттиҳоди нависандагон будам ва аз ҳамун сола шурӯъ карда баробари телевизион дар Иттиҳоди нависандагон фаъолият мекардам. метавон гуфти имрӯз дар адабиёти муосири мо ягона нависандае аст ки бештар дар мавзӯи табиат ва олами ҳайвонот на танҳо асарҳо ҳикояву қиссаҳо эҷод мекунад, балки дар васоити ахбори умум хусусан дар телевизион барномаҳо мақолаҳо таҳия мекунад ва мақолаҳо менависад. албатта дар адабиёти мо бисёр нависандагон дар бораи табиат, дар бораи олами ҳайвонот асарҳо эҷод карданд. аммо Маҷид Салим аз оғози фаъолияти эҷодиаш ба ҳамин кор машғул аст ва ҳамин мавзӯъро мунтазам пайгирӣ мекунад. нависандаи шинохтаи мо Маҷид Салимро дар ҳамаи гӯшаву канори ҷумҳурӣ мешиносанд ва ҳар ҷо ки мо ҳамроҳ бошем ва ҳамроҳ будаем, фавҷи зиёди хонандагон, бахусус хурдсолон, мактабачагон ба сӯи адиби дӯстдоштаи худ меомаданд ва аз ӯ доир ба китобҳои нав, ҳикоёти нав пурсон мешуданд. воқеан дар бисёр чунин воқеаҳо таваҷҷӯҳи бештари хонандагон, таваҷҷӯҳи бештари иштироккунандагони маҳфилҳои адабӣ ба сӯи Маҷид Салим нигаронида мешуд, чунки воқеан ин нависанда миёни хонандагон маҳбубияти хоса дорад. барои хизматҳои нодираш ӯ аввалан барандаи ҷоизаи адабӣ ба номи Садриддин Айнӣ мешавад ва баъдан барои силсилаи ҳикояву очеркҳояш дар мавзӯи табиату ҳайвонот сазовори ҷоизаи ба номи Абулқосим Лоҳутӣ гардидааст. ҳангоми дар телевизион кор кардан Маҷид Салим бисёр филмҳои ҳуҷҷатиро вобаста ба рӯзгори бошандагони ин ё он шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ офарида буд ва ин филмҳои ҳуҷҷатӣ ки бисёр аз ҷониби тамошобинон хушқабул шуданд, инҳо хеле бисёр буданд, вале баъдтар мо дидем ки Салим рӯ овард ба мавзӯи олами вуҳуш ва дар ин мавзӯъ ҳикояҳои бисёре навишт ва ин ҳикояҳо дар солҳои охир дар чанд маҷмӯа алоҳидагӣ чоп шуд ва мардум бисёр хуб пазируфтанд. аз хурди тамоми эҷодиёти банда олами ҳайвонот олами вахшу тайр буд. аввалин ҳикояи ман гови якрав, санговдавак, капк, масалан аввалин ҳикояҳое ки ман буданд, масалан рӯбоҳи айёр, масалан афсонаҳо, ҳамин ҳикояи хурдакак ва мана ин гурги похӯрда ва ман ҳамин олами ҳайвоноту олами паррандаро ки дӯст медоштам, мавзӯи ман ҳамин буд. ва вақте ки аввалин маҷмӯаи ҳикояи бандаро бо номи Зоғев доғе бо пешгуфтори нависандаи халқи Тоҳисон Абдуҳамид Самад ба таб расид, устод Абдуҳамид Самад ва устод Меҳмон Бахтӣ, устодо Кароматло Мирзоев дар ҳаққи банда бисёр дастгирӣ карданд, заҳмат кашиданд ва мегуфтанд ки мавзӯъатро дигар накун, ҳамин мавзӯъра то охир давом тиҳ. ва ман бо ҳидояти устодон то имрӯз ҳамин мавзӯи олами ҳайвонотро идома медиҳам. ӯ дар мавзӯъҳое менависад ки бачаҳо, ҷавонон, наврасон ва калонсолон низ ба он бисёр мароқи зиёд зоҳир мекунанд. хеле хуш меояд онҳоро хондани чунин ҳикоёт
ҳикоёт дар бораи табиат, дар бораи ҳаёти ҳайвонот, дар бораи мушкилоти ҳайвонот, ҳифзи паррандагон ва олами вуҳуш умуман. Чунки ин як мавзӯест ки ҳамеша дар мадди назари аҳли ҷомеа ҳаст ва ҳамчунин нависандагоне аз ин даста, яъне аз ин табиатнигор дар адабиёт як ҷои худро доранд, мақоми худро доранд ва ба назари хонанда ба онҳо ҳамеша равона мегардад, ба интизори дастовардҳои ин қабил нависандаҳо мегарданд. метавонам бо боварӣ гӯям ки ман ба ҷуз Маҷид ҳоло дигар адиберо наметавонам номбар кунам ки ин мавзӯъро ин қадар зебо, ин қадар хуб мефаҳмад, дарк мекунад ва барои хонанда асарҳои ҷолиб менависад. ӯ муаллифи маҷмӯаи қиссаву ҳикояҳои Гурги Похӯрда, Зоғеву доғе, Панҷаи ҳасрат, ҳикояҳо дар бораи ҳайвонот, Чӯҷаи кабк, Уқобу лошахӯр, Мурғи даштӣ, Алибоҷ, Аспаи паланг, Санговдавак буда дар гирдоварию таҳияи китобҳои Мирзои Хокӣ, Тоҷи Усмон, духтари ниқобдор, Али Хуш, Шӯриши Усмон ҳиссагузорӣ кардааст. қиссаи дигари ӯ Дарёнавард ном дорад, ки аз корнамоии Тимурмалик ҳикоя мекунад. соли 2015 ин қисса рӯи чоп омадааст. намунаи ҳикояву очеркҳояш дар китобҳои дастаҷамъии Шоҳбари инсон, Шасти зафар, Баҳори истиқлол, Насри тоҷик бо забони русӣ ба таб расиданд. як саҳифаи дигари кори Маҷид ин аст ки дар тарҷума ҳам дастболо ҳаст. ман ду асари нависандагони машҳури дунёгем ба мисли Тургенев, Муму ва асари Чехов, Каштанкаро ки бо қалами Маҷид тааллуқ дорад, бисёр ҳам ҷолиб ҳастанд ва ин асарҳоро хонандагони мо хеле хуш қабул карданд, мин ҷумла аҳли адаб хуш қабул карданд ва бисёр ҳам ҷолиб буданд. ва чизи дигаре ки шояд на ҳама медонад, тарҷумаи филмномаи Марги Судхӯр ки аввал ба забони русӣ эҷод ба навод гирифта шуда буд ва тарҷумаи Марги Судхӯр аз забони русӣ ба қалами Маҷид тааллуқ дорад ва ин филмномаро мардум хуб медонанд, маълум машҳур аст ва матни тоҷикӣ онро ки ба қалами дӯсти ман Маҷид Салим тааллуқ дорад, мардум хеле хуш қабул карданд. ба эҷодиёти Маҷид Салим нависандагони бузурги табиатнигори рус ба хусус Тургенев ва аз нависандагони муосири рус Михаил Пришвин ва дигар нависандаҳо таъсири зиёд расонданд. тасвири олами ботинии ҳайвонот ва муносибати инсон ба ҳайвонот, ман бовар кунед ҳамин ҳайвонотҳо ҳам онҳо гарчи забон надоранд ва намефаҳманд, неки онҳо рафтору амали ваё омӯзанда аст. инсон бояд аз онҳо бисёр чизҳоро омӯзад. масалан тарзи парвозро инсон аз парранда омӯхтааст, тарзи сохтани дамбаҳоро дар дарё аз мушҳои обӣ омӯхтааст. бисёр инсон олимони мо исбот карданд ки бисёр кашфиётҳоро аз ҷонварон омӯхтаанд, аз ҳайвонот омӯхтаанд. ҳатто аввалин бор ба кайҳон на гагарин, балки лайка парвоз кардааст, саг парвоз кардааст. лекин агар қаҳрамон лайка буд ки саг буд, баъди саг баъд ино бемалол баъд гагаринро ба космос байравон мекунанд. бинед аввалин шуда саг мерад масалан, ё ки аслан бинед ки чордарвеш хоҷа сагпараст, бинед садоқати сагро дар китоби хоҷаи сагпараст бинед чӣ қадар садоқати бузурги саг дорад дар хоҷаи сагпараст. ва образҳое ки дар адабиёти классикӣ мо аст, ин образҳоро дигар нависандагон дар дунё ино гирифтанд ва мавриди истифода қарор доданд. ҳоло ки аввалин образҳои олами ваҳшу тайру масалан инъикоси ҳамин мавзӯъ дар адабиёти классикӣ мо буд.
бузургтарин асарҳо ино тутинома, саидои насафӣ, баҳориёт, ино асарҳое буданд ки ино масалан дар дунё маъруфият пайдо карданд. имрӯз Маҷид Салим дар адабиёти навини тоҷик ягона нависандае ҳаст ки аз ҳаёти ҳайвонот менависад ва бемуҳобот ӯро чӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон ва чӣ дар ҷомеаи аҳли адаби дигар кишварҳо медонанд. Зеро на ҳар кас ба ин соҳа даст зада метавонад ва на ҳар кас аз ҳаёти ҳайвоноти нодир гуфта метавонад. ӯ шахсе ҳаст хоса гом мениҳад, хоса зиндагӣ мекунад ва хоса менависад. шукргузор аз оне аст ки ин пайроҳаро интихоб кард. замони истиқлоли кишвар дар фазои ороми кишвар гом мениҳад. аввалан ки ҳамин пайраҳа бисёр ҷолиб аст, як ибораи аҷиб аст. пайраҳаи умр, пайраҳаи зиндагӣ, пайраҳаи ҳаёт. ман ин пайраҳаро ҳамеша мебинам. ин пайраҳа фарох нест, нишебу фарозиҳои зиёд дорад. баъзан афтоданҳо, баъзан хестанҳо, лекин ин пайраҳа пайраҳаи муқаддас аст, чунки пайраҳа пайраҳаи зиндагӣ аст, пайраҳаи ҳаёти мо аст. дирӯз акак дар Ромид будам, дар мавзеи Ромид будам, дар онҷо Хушобак, як ҷои мавзеъҳои зебои ҳамин номошон ҳам зебо ҳастанд ҳамн деҳота. ман рафта аз дарёча гузаштам, дар онҷо як дар ин пайраҳае ки ман рафтам, аз пеши ман як муши думдароз баромад ва як гурбаи ҷангалӣ баромад, гурбаи найзор баромад. ин гурба аз қафои ҳамун муш хеле мубориза буд ки ҳамун мушро ба даст орад. яъне ин пайраҳаи бинед чӣ хел пайраҳаи зебо аст. ин пайраҳа маро ба олами ваҳши тайр мебарад, ба як оламе мебарад ки дар онҷо асрорҳои зиёде аст. ман ин асрорҳо донистан мехоҳам ин пайраҳа идома ёбад, ин пайраҳа ҳаргиз тамом нашавад. ин пайраҳае аст ки пайраҳаи эҷоди Маҷид Салим аст ва ман ба ин пайраҳа меравам